маълумототон хуба. Ина бародаро билетҳои шумои ҳамаи намиё ба сумми тоҷикӣ бародаро печондагиян. Ҳамашон сумои билетҳои шумои бародаро ина неҷа 10,000 рублия бародар. Неҷада ина ишта 7,000 рублия бародаро. Ина ишта 5,000 рублия бародаро. Сумош ҳамаш ба сумми тоҷикӣ чикадагия бародаро барои шоҳидӣ навози намешавӣ мекунам. Бародар вози ҳисобш мекунем. Бародар бо нагне ки мақсад дурӯға ягон ҷое ки мақсад чӣ дора. Ина бародаро ина ҳамаш сумми нами шумои бародаро. Нами билетҳои ки бояд бигирен ина ҳами яй бародаро. Ина ҳамаш сумми 10,000 бародар намиҷа. Бародаро будура ин мақсад тезтар билет бигирен, тезтарак бозира бигзаронем.